треки каландар барои ки хондаген ва барои чи ҳамин калимаи каландара шумо бисёр истифода мебаред? барои ноз хондагиш будам ҳамун кино боз юда бураем ҳамин хона духтараки нағзай гуфти гапо бадиша нарасондагиай да дигаро сеша қати ноз бояд бихонем кстати баъд уже омадам бо абрадами батл дидим ки поражением ай батлода зиёд шидесай ошуқӣ дагзашта рэп соҳиб надора. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Рэп Портал. Дар меҳмонии имрӯзаи мо Сиёвуш Сиван яъне. Ассалому алайкум Сиван ҷон. Хуш омадед ба канали мо. Раҳмат ки худашро рад накардед. Раҳмат мо ба доред. шумо якчанд саволҳо ҷамъ кардагир имрӯз ва умедворем ки саволҳоро пурра ҷавоб мегардонед. Ман ҳамин саволҳои по жизни метарсим хай биё. Не, иҷо саволҳои 221 тамом хай биё. Сиёвуш ҷон, номи пурра соли таваллудатонро Курбонов Сиёвуш Умедович 31 октябри соли 1997 дар шаҳри Душанбе таваллуд шуд. Кадом сол рэпа сар кардед? 2012 буд. Чӣ шуморо подтолкнуд кард ки ҳамин рэпа биқабулед? аввал ай кӯдаким шеър менавистам худам синфи 4 будам шеъро детский хай ман мактаби русида мехондам русӣ менавистам. баъд литсеи туркӣ дар омада будам хонданӣ синфи 7 будам учен уҷа ай ҳафтӣ қабул мекунанд баъд ҳамҷои ядам синфум реп даворам завқ доштам манам қатишон мегаштам нахондан ягонташон нахондан мара подтолкнут карданд ки бинавис чику ман рафтам репер шидам ва ё кидат иногда қатишон суҳбат мекунем то ҳозир аятш амрико дай Раҳмонали брат амрико дай то ҳозира дастгирӣ мекуна вешна авволпурсӣ мекуна ай творчество ман бахабар алоқа дарем. Сиёвуш ҷон, аввалин репи хондагитон номаш ва дар бораи чӣ будани рептон нақл мекардед? метавонам бумонам тон не ки овозома просто бигем ки маем ё ки не даққати инҷа дар телефоном просто ман мефорид ки ягон ҷода монам ябора якум трек ман хай зато бит дағалтаги бу овозора илтимос аҳамият натиёрад ё ин қадарша нигоҳ не ки ба худо чун чия карочи ман кӯдакам инҷа дар синфи 8 14 солаем не ки худам навистагим ай аввал ҳамин якум репум худам навистагим аввал шумо мехоҳам зада омадагир яъне хай якум трекмам хеле буд баъд уже батл сар шид бо абрат нами ай чизе сар кардем ҳамҷо омадем овозтон хеле алишиде хай 14 солаем дар ҷо хуҷоно реп да шумо чӣ фоида ва чӣ зарар овардаги аст? зарараш ҳамиае ки 10 соли охири умрума ҳамин фикрои нами репа фикр карда гуфти гапо гузарондагим чӣ хеле любои кора кардастӣ не ки ҳамин чиз ҳаст дар сар ки вақтҳои холӣ да мешидӣ менависӣ чӣ мекунӣ ман намедонам ки чиз хубае ё ки бадае ки но ман фикр мекунам ки ман метавонистам ягон чизи дига дар ҳамин вақт ман сарф кунам мисол ягон бизнес ягон намедонам программистӣ да ягон соҳаи дига да метавонистам агар ки ҳам қадар завқманд мешидам мумкин фоида бисёртар мегирифтам чемай реп обрӯрам состар мешид хай хитон медонем ки халқи хитмонда реперора камтарак зарараша гуфтем фоидаш чӣ? фоидаша ҳозир дидестам фоидаша ҳозир мисол бародаро дастгирӣ мекунанд тамошо мекунанд мешиносанд равода хоҳӣ нахоҳӣ камтарак приятный мешавад гӯш мекунанд ай бисёртар приятный мешавад хирсанд мешавад ҳам қадар фоида дорад. Пул чӣ? Пулам нормальная фоидаш. Треки каландар барои ки хондаген ва барои чи ҳамин калимаи каландара шумо бисёр истифода мебаред? барои ноз хондагиш будам ҳамун кино якум трекша якум каландар як буд ҳамун кино хонда будам ира барои меҳрноз давраи гуфти гапо кӯдакиё буд 2018 буд оз юда бураем ҳамин хона
شوخیه باز یعنی که درباره شما ترک میخونم نه شوخی کردیستم این سال که قفیس را زایید نه شوخی داره عاشقی میخونه значит الهامی مهرناز این عاشقی شما است نه من وای уже چیزی بود давно گذشت من بعد وای خودم میدونی پوری چیزا شدگی از زندگی من توزی خوشروقتش رفته اومد دارم حرمتش میکنم دختره که نغزای گفتی گپو بعدیش نرسوندگی در دیگران کالندر چند قسم برآمده بود؟ کالندر دوتا کالندر 3-4 به نزدیکی سه قطعی ناز باید بخونیم کستاتی کی؟ چون مالی دجداد داره من بنویسم از اینه چند تا ترک تیار دارم که یورا برارم بعد ای پایم کالندر سه میشیم یگان چی مینویسیم قطعش میخونیم مخلصانتان به حد انتظاریم من برای همون چی کردیستم خیلی سراز ننویسیستم که یگان چیزی قیرای خوندم یگان چیزی اینترس نشود رنگی کی کردگیان که اگه ما اوزی уже خیلی او دورایی که نغز میبینی آدم در لبوج کینه می دوره уже گذشتگیه خیلی ما اوزی قطعش خیلی نرمال پروسا رفت اومد داریم من رنگی که نوشا و یگور کلیت ترک کردگیان که بعدی چند سال کی تیم بالی نوشا شو داره چی داره مثلا کودک داره فرزند داره ترک خوندگیان پروسا برای مخلصان یعنی یگان چیز یگان استوریایی که من نمیدونم که یگان چه ختم باشه استوری ختم که یگان چه یگان استوری دیگه باشه یگان چه پریویلیج شد کنیم نه که یگان چیزی کراسیوی میکنیم ان شاء الله پیشنهادتون میکنیم سیاوش جان غیر از رپ با یگان کار دیگه مشغول هستید اگه خیلی کسبات دارم به غرض رپ نه ازیرش داد فقط امی امیدم در رپ چه کسبات ماشینا را پلانکا میزنم نه چون автовинил میگن матовый золотой هم خیلی چیزا این مسکو هم خیلی کار میکردم پیش این حال شما ببینید که رپ با شما فایده نرسونده است شما میروید همین هنرتون رو از نو مقصد استفاده برید ممکن همین چیز ما دا پلوس های که حتی بونا میگم که وقت شما میتونستم که فکرم دا یگان چیز دیگه صرف کنم قوت ما هم چیزا خیرات که همین کسا برای اومدم اون وقتی مسکو اومدگی بودم یقینی در غلطی دادم مجبور شدم در سرویس خوب کنم و دام کم کم شاگردی بستم یاد بگیرم ای ماسترای اونجا و این اوزی کنسرتم در رئیسایم که همون چین بدن اومده بودن من میگم مقصد کی فورتا اگر پروس سرادی من این کاری هست که یگان کار کردگی باشه یک یادش میکنی که خودم این اقدام استم میگم یگان ماشین بگیرم بزنم یگان پلانکا щоб گفتی گپو вспомнить да گفتگیان ما که любое время био сервис ما ضرور برای تو شدن био подработка میکنی یا که на постоянной основе но озираш дат айреп шукрона алло нормальный اومده است او شکر خدا سیاوش جان چی شما را مجبور کرد که شما به صحنه باتل برآمدید ما یکم باتل ما سال 2013 کردیم جانم 2012 سر کردیم یک سال پسش چهارم امسی باتل بود با فکرم در سایتی تجربه رو بود وقتا لیون بریدگی بود اون باتل ما همون چنو داشت اشتراک کردیم ای کودکی ما اودیو باتل دا گنده بسیار ذوق داشتم میستر خیلی گنده بود چنو قطعی اول داشت باتل کردیم بودگیان رپروی که هازی نام دارن یا خیلیش اولد سکول میدونن چی میدونن بریدگی میشونه با هم کودکیم دام چنو بعد پارت افته بودم بعد уже اومدم با обратно باتل دیدم که поражением ای باتل زیاد شده سه عشقی داشتم اگر بازی با شما کس پیشنهادی باتل کنه شما قبول میکنید نه عموما تو در جای من میشیدی قبول میکردی اگر پلیساز میدونم بله اما چما تو فینالی که قبول کردی ما خاطر من نمیبخشی من یعنی تمام человек زدم چی باتل میدونی چه خیلی من می باتل دا озози любой батли ки мекунанд бачаҳако дар ҳаёти шахсишон ягон хел дахолат мекунанд батл ягон хел зараршон мерасонад ин чиза любой кас ба фикрам медона уже барои ма да намефура уже батл ози ма фикр мекунам ки на бача дорам
реально ами батлома бина чӣ мега мақсад я чанд сол пас хотя бы гӯш кунан исуси трекора хай более-менее гӯшш доран адаиҷа оташ истодагиай ҳар гапш гуфтаисан оташа метонум барои як чиз фақат ами принципи ки батл накарданам бигардам и чиай ягон русқати ёки ягон фарқш нест арменинай азербайҷанцай қазоқай ози ухи ами ки ами дарини музикальни индустрияи русора дигар миллатҳо ҳама тавдудисан ман мехоҳам ки ҳама бидонанд ки моро метонем тоҷико трекои русии альбом тайёр дорум мумкин ки ягон касеам ун чизо қати чтобы ватани хидмат представит кунам барам батл кунам аммо қати агар ягон кас организоват куна айни ҳол ба стиле ки шумо трекои охиронатонро сабт карда истодаед як ду-се нафари дигар ҳам ба ҳамин стил хондан сар кардам мақсад шумо чӣ фикр доред оиди ами ма гуфти гапҳо рэп соҳиб надора ма падари хеле стил нестам и стила ма зараждат кардагиам нестам барое ки агар ки шумо хушро аҳамият диҳем пешай ман айзикам хеле мехоҳанд бисёриҳо хато мекунанд вақте ки мара мегӯянд ки фалони ранги ту мехонад и ранги ту мехонад не стили шумо индивидуальност дора ва ҳозир аки ларзонданоша мегӯянд ларзондано милизмое ки нами чӣ мекунам вай мумкин ки ман касера вдахновит кардам и зур нестай вақте ки ту медонӣ ки кадомеро вдахновит кардагӣ ман боварӣ дорам ки тоқа саршавишонай мақсад и сар мекунанд баъд уже оста-оста я стили хичона меёванд стиле ки ягон чиз қати савмишат мекунанд мақсад бо мебинӣ ки ворам вообще бо гарени бад шидан шумо бигарден дар ягон видео бигӯен ки инам во хондаистам ку наму стила ма кардагиам ма рости гап аким никогда не говори никогда вы неки ма фикр намекунам ки настолько бахил мешавам ягон дараҷа хотя ки медона ҳозирашда ма аз ҷои худам довольним мумкин барои ҳамин хеле уверена гап застам яке хай худат медонӣ ки дар танқиси одамо чӣ хеле мешаванд рӯи аслишона нишон метаҳанд яке ман инсони хуб нестам шуморо ситораи рэп гуфтан дуруста лекин худатон чӣ хеле чиза қабул мекунед ягон қатра аз сивани пешина сивани ҳозирае ки бисёр машҳур шуд фелаш али шуд фел именно рафтортон фел ҳама тарафа хоҳӣ нахоҳӣ чиз влият мекунад руша сиёҳ мекунад одаме ки мега ки ман хеле мондам все равно аддилят мекунӣ одамои даркориву нодаркорит пайдо мешавад одамое ки хай чӣ хела мисол ту пури шинос дорӣ охи ва ё мумкин ягон рӯзо тура напурсанд ки вақте ки ту постоянно милкат мекунӣ мебинанд та постоянно менависанд чӣ мекунанд шиносои пешина 5 сол гап заги нести менависанд чизот мекунанд иногда мешавад ки ту вақт намеёбӣ амада ҷавоб ти иногда мешавад ки ту нужным ҳисоб намекунӣ ҷавоб додан и реально уже и чизи безебае но реальность такова да что естественно то не безобразно гуфти русо гуфта метавонед ки дар як моҳ чанд қадар шумо аз рэп даромад доред рэп точниша хеле наметавонам гуфта хай агар ки сумои рекламара хай ман наметавонам ҳисоб карда барое ки реклама чӣ хеле айҷа мешава айҷа ютубум дами средниш $800 озираш дар моҳ дами 2 трек як трек қати дар моҳ партофтан яъне ки танҳо аз ютуб ҳар моҳ даромади шумо $800 монетизатсияи ютуб яъни аналитикае ки мақсад дар даст мехе метавонам дида консертотонро ҳисоб карда консертора история мехонед шумо не история мехонед хай ина консерту ютуб общий чанд пул шумо дар як моҳ даромад мебинед хай ҳамин моҳи хеле точно наметавонам гуфта хай бо аи зиёд аи кам метавонам гуфта мақсад руси қати агар ки бигирем 100 зиёд мумкин 100,000 руси зиёд чӣ набудад ба тоҷикӣ бугӯ бо бизанам курсна ҳисоб кунам не ман ози дар ҷоем ку уже чӣ қати не Сбербанк дар чӣ хеле историяе ку мебинӣ
дафтайна расход та мебиним мегим ай киҷо касе бомада отдельно сум додеста гоҷо чико кеста вай қадар расход кадестам точниша наметонам гуфта ҷонам бешухи даже ма медони бо и габи хеле ки ози ма агар ки мақсад кам бугум и дурӯғ мешава не ки агар ки бо ягон чӣ бугум ягон кас мегӯяд ҳар моҳ кор мекунем то 20 000 сомона то 20 000 сомона точно аввалин трек ки хит шид кадом трек буд ва шумо боварӣ доштед ки ба ҳамин кӯлаҳо мерасид имрӯз аввал трекҳое буд ки кам-кам хеле талчок медоданд ҳамин маҷлиси қаландар якеам хеле треко буд баъд треки зебора бояд аста ман хонда будумш оварда будум гуфта будум як бор ҷонон ҳамин трека гӯш кӯ баъд 2 моҳ пасаш чун клипша бироварда будум овардум ту гӯш кардӣ гуфтӣ бояд хит шава гуфтӣ ира бояд гӯш кунанд дигаро баъд партома гуфтӣ видео карда дар мошин гӯш карда мегашти тогда ни у кого не было этого трека ҳамин ту буди якум одаме ки аввал айзик буд барои ки айзик худаш сводка кардаги буд баъд ту да овардум ту гуфтӣ ки хит мешавад и ҳамун трек ба фикри ма ки якум трек кшидагие ки мара камтарак номдор кардагие ёрдам додагие треки инста королева барои чӣ клипш намояд инста королевара клипша рости гап ай сабаби аввалда камтарак беаҳамиятӣ кардем хитмон қаша съёмка кардем қаша партофтем қаша ба корҳои дигамон машғул шидем баъд уже проблемаҳои шахсимон причина шид ҳозир ма нақша дорам ки пока ами россия даём актёру актрисамам ами россиядан хеле зур повезло шидагия ма насиб карда боша иҷода давомша полностью съёмка мекунем агар не клипа зур съёмка кардагием вай ҳамун историю нужно красиво закончить ҳамун сценарияро мекунемш меброрумш ҳатман Не всегда история красиво заканчивается. Мама говорит, красивая история, но не то, что красиво закончится. Сама история красивая. Конец, ну, красивая история. Да. Айни хол, илҳоми трекои шумо метавонад ки гуфтан... Оли бемайли, ме бахшима гуфтум ки нужно красиво закончить, ва гуфтум ки я сказал, что... Мақсад ма хай фаҳмиди худат. Гуфта метавонад ки илҳоми трекои ҳозиратон аз куҷо пайдо мешавад? Дарди мухлисон ё ки ҳаёти шахсиятон? Ҳаёти шахсӣ. Пурра ҳамаи трекотон ҳаёти шахсият? Не, аки одаме ки хеле не хеле ба чачко кади то преувеличивает любой шоир, любой нависанда, любой журналист там даже преувеличивает мекна. Ки новость дадаст шай ҳавая хонда всё равно преувеличивает. Иҷада туда воля фамиди тамоми чиз дадаст хитай. Чизе мефорад там менавис, касе мефорад любой намуд меброри. Ҳам ҳаёти шахсӣ, ҳам фантазия. Ҳаёти шахсира преувеличивать камтара красишин мекни ку хай чихела наметони ку мақсад ҳаста яхе трекое ки гӯш мекунӣ мақсад дангали мегӯянд да тумара хеле кадӣ матраи хеле кадам ти хеле иҷада ту бояд метафора биёрӣ чтобы камтара одам гӯш куна фикр да бизана хича биёва исусу о ҳаста войма мекунем кам да треко айни ҳол ба чӣ нақша доред ба оянда? Да оянда ман нақша дорам ки ами албома то охира буд кунам концерт ма бигзаронам концерт Питерда Екатеринбургда амиора буд кунам баъд поли қуввама да ами репи русӣ хондан сар мекунам албома меброрам русима яъне ки чӣ тавре ки я риск мекунам забт кардед ба овозатон ҳамин тавр мехоҳед ки акнун эсенгера бикунед ҳовуне ки хеле баланди баъд прозвучат накна уҷада конкуренция калони бада неки аки ҳаста намеги мечтата лучше ҳамин чизе ки боварӣ дорӣ ку хубуш нагӯю нишон ти ман медонам чӣ тайёр кардаги мақсад барои хидмат як ду калима ба тамошобинонатон ба мухлисонатон ки шуморо дастгирӣ мекунанд дар любой ҳолататон мегуфтед бародаро хоҳаро ма мақсад хеле беаҳамиятӣ мекунам кам нашоти карьерам дар назари шумо на самом деле ман чӣ хеле ки ҳозир гуфтам тамоми ами умедам ами творчествои хидмаи мақсад беаҳамиятира кунам чизера кунам накунам стараться мекунам ки аму продуктма эҷодиётма красиво шумода предоставить кунам барои ами илтимос хафа нашавем ки трекҳо редка меброянд иншоалло албоми ами навма меброрум
ба фикрам ки чанд татон хитона меёбен дар ҳамаи треко ждат кунен трекои русиро ждат кунен концертҳо да биёен марҳамат кунен атмосфера ма боварӣ дорам ки шумо да маъқул мешавад боқӣ дар амони худо бошен ҳама каса мақсад трек тез талаб накунен ки ман худам дар ҷонтон мезанам бо интереснитон мешавам қадар гафтон дорам раҳмат хитона нигоҳ кунен раҳмати калон ки хоҳишморо рад накардед ба шумо кӯлаҳои баланда тезтар расидан тамом азор раҳмат ҷононҷон раҳмати калон раҳмат акай дуди худо